салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дар навори имрӯза оиди бенамозӣ яъне ҳайзбинӣ, номунтазам шудани бенамозӣ яъне задержка ва якчанд саволҳое ки дар комментарияҳо ҷамъ шуданд мехоҳам ба шумо маълумот диҳам ва ба он саволҳо низ ҷавоб гардонем. бенамозӣ яъне ҳайзбинӣ ҳолате мебошад ки ҳар моҳ як маротиб аз дохили бачадони зан хун ба берун ворид мешавад. Чаро чунин ҳолат рӯй медиҳад? вақте ки дар тухмдонҳои зан фолликула пайдо мешавад, ҳамон фолликула калон мешавад ва вақте ки фолликула кафид аз даруни вай тухмҳуҷайра ба берун мебарояд, яъне яйцеклетка. ва организми зан, яъне бачадони зан барои яйцеклетка ҷойи нағз тайёр кардан барои ҳомиладор шудан дар дохили бачадон оболочка пайдо мешавад, яъне ҳамон дохили бачадони зан рихла мешавад ки то ки агар ҳомиладор шаванд ҳамон ҳуҷайраи бордор шуда тавонад ки дар дохили бачадон истад. Вале агар бордоршавӣ ба вуҷуд наёяд, зан ҳомиладор нашавад, ҳамон рихлаи оболочкае ки дар дохили ковокии бачадон пайдо шуда буд, ҳамон канда яъне атаргатсия мекунад ва ҳамин протсесси атаргатсия кардан, протсесси кандани ҳамон оболочка бенамозиро ба вуҷуд меорад. вале агар зан ҳомиладор шуд, ҳамон рихлаи оболочкае ки дар дохили ковокии бачадон аст мусоидат мекунад ки ҳамон ҳуҷайраи бордоршуда дар дохили бачадон нағз истад, часпад, яъне дар он ҷо кӯдак нағз инкишоф ёбад. ҳамаи ҳамин протсессҳо аз 21 то 30-32 рӯзро дар бар мегирад, яъне як цикли бенамозии занро дар бар мегирад. вале ҳолатҳое мешавад ки ҳамин цикл вайрон мешавад ва зан дар 28-30 рӯз не, дар 35-40 рӯз бенамоз мешавад. чаро чунин ҳодиса рӯй медиҳад? ин якчанд сабабҳои худро дорад. сабаби якум ин албатта ҳомиладорӣ мебошад. дар вақти ҳомиладорӣ организми зан гормонҳои махсус ҷудо мекунанд ки дигар фолликулаҳо калон нашаванд, афзоиши ҳамон фолликулаҳоро боз медоранд, яъне подавлят мекунанд афзоишашонро ва гормонҳое ҷудо мекунанд ки ба организми кӯдак ва афзоиши кӯдак мусоидат кунад. аз ҳамин рӯ дар вақти ҳомиладорӣ бенамозӣ дида намешавад. сабаби дуюме ки дар зан тарди нодурусти бенамозӣ дида мешавад, яъне вайроншавии кори ҳайзбинӣ, задержка дида мешавад, ин диетаҳои махсус мебошад ва заиф шудани организм. бисёр занҳо барои хароб шудан дар диетаҳои махсус мешинанд ва доруҳои ҳар хела истифода мебаранд ки фоиданокияшон аз нигоҳи илмӣ тасдиқ нашуданд. ин ба организми инсон зарари ҷиддӣ мерасонад, организми занро заиф мекунад, яъне обезвоживани организма мешавад. аз ҳамин сабаб дар зан бенамозӣ дида намешавад, чунки дар ин ҳолат кори ҳамаи гормонҳо вайрон мешавад. вақте ки зан худашро тез хароб мекунад, постепенно нею тез хароб мекунад, организм фикр мекунад ки ягон протсесси нодуруст дар узвҳо рафта истодааст. аз ин рӯ ҳамчун защитная реаксия бенамозӣ низ қатъ мегардад. сабаби дуюм ин стресс мебошад. ҳамаи мо медонем ки системаи асаб роли асосиро дар организми мо мебозад. аз ҳамин рӯ стресс, депрессия метавонад ки ба майнаи сари мо зарари худро расонад ва майнаи сар сигнал медиҳад ба узвҳои дохилии мо. аз ин рӯ метавонад ки ҳангоми стресс бенамозии зан аз 1-2 рӯз то 5-6 моҳ қатъ гардад. сабаби сеюм ин дигар кардани ҷойи зистатон. бале, чунин ҳолат низ метавонад ки бенамозии шуморо дертар кунад, яъне задержка ба амал биёяд. барое ки смена климата ба амал меояд, боду ҳаво алиш мешавад, организми шумо тамоман тағйир меёбад бо чунин боду ҳаво. аз ҳамин рӯ метавонад ки задержка аз 5 то 10 рӯз ҳангоми смена климата дида шавад. сабаби чорум ин исқоти ҳамл, яъне аборт отсосе. вақте ки шумо исқоти ҳамл мекунед, яъне аборт отсос мекунед, дар организми шумо перестройкаи гормонҳо ба амал меояд, чунки ҳангоми ҳомиладорӣ дар организми шумо кори дигар гормонҳо зиёд аст. вақте ки шумо аборт отсос мекунед, афзоиши кори ҳамон гормонҳоро бармаҳал паст мекунед. аз ҳамин рӯ баъди чунин ҳолат дар организми сан аз 2 то 5-6 моҳ қатъи бенамозӣ дида мешавад. баъде ки организми зан худро барқарор кард, дар организмаш ҳайзбинӣ муқаррарӣ дида мешавад. сабаби панҷум ин бемориҳое ки дар узвҳои занона дида мешаванд, ба онҳо дохил мешавад поликистоз, мультифолликулярни яичники, баъзе бемориҳои тухмдон, баъзе бемориҳои худи бачадон, воспалительни протсессҳо, яъне илтиҳоб, баъзе вирусҳо низ метавонанд ки задержка, яъне қатъи бенамозиро ба вуҷуд биёранд.
ва ниҳоят сабаби охирон ин климакс мебошад, ки дар занҳои аз 40 сола, дар баъзе вақтҳо дар занҳои аз 38 сола 40 сола боло дида мешавад. дар онҳо кори тухмдонҳо суст мешавад аллакай ва метавонад ки қатъи бенамозӣ яъне задержкаро аввал дар 5-10 рӯз оҳиста оҳиста зиёд карда, ҳамин тавр то охир қатъи бенамозӣ ба вуҷуд биёяд, яъне бенамозиашон бас мешавад. барои аниқ кардан ки аз чӣ сабаб дар шумо задержка дида мешавад, шумо бояд ки ташхиси мушаххас гузаред, ҳам гармонҳо, ҳам ташхиси ультрасадо ва ҳам муайян кардани ягон хел илтиҳоб, яъне воспалительни процессҳо. ҳамаи ҳаминро аниқ карда, сабабашро фаҳмида, баъд онро табобат кардан лозим. инчунин аз хотир набароред ки кори ғадуди сипаршакл яъне щитовидная железа низ ба бенамозӣ алоқамандии зич дорад, чунки баъзе бемориҳои ғадуди сипаршакл зиёд будани гормонҳои ғадуди сипаршакл метавонанд ки ба қатъи бенамозӣ яъне задержка оварда расонад. аз ин рӯ хоҳарон, занҳои азиз, ба худмуолиҷа машғул нашавед ва истифодаи ҳар хел гормонҳо низ шурӯъ накунед, чунки ҳамаи гормонҳо временный эффект доранд. шумо бояд аввал сабабашро аниқ кунед. Сабабашро ки аниқ кардед, табобаташ низ осонтар ва беҳтар мешавад. акнун мегузарем ба якчанд саволҳо. дар комментарияҳо бисёр савол буд ки барои чӣ пеш аз бенамозӣ ғадудҳои ширӣ яъне синаҳошон дарманд мешавад, шикам дард мекунад, миён дард мекунад ё ки пойҳо дард мекунад. ин ҳамаи чизҳо муқаррарӣ аст. дар 90% занҳо чунин ҳолат дида мешавад. инро предменструальный синдром мегӯянд, барое ки организми шумо ба ҳомиладорӣ тайёр мешавад. ҳар як давраи ҳайзбинӣ бачадон ба ҳомиладорӣ тайёр мешавад ва агар ҳомиладорӣ ки нашуд, баъд бенамоз мешавад шахс. барои ҳамин дарди сина, дарди миён, дарди пойҳо, асабоният, вазн гирифтан, сериштиё шудан, ҳамаи ҳамин чизҳо муқаррарӣ аст. ягон ҷои хатарнокияш нест ва дар бисёр занҳо дида мешавад. саволи дигар, 2 ё 3 рӯз задержка мешавам, ягон зарараш нест. дар бисёр занҳо ягон хел зарараш нест, чунки 2-3 рӯз задержка шудан ин ҳолати муқаррарӣ ба дохил мешавад ва ё ин ки 1 ҳафта пеш шудан. дар ин ҳолат ҳам ягон ҷои зарараш нест, чунки цикли зан аз 21 то 30-35 рӯзро дар бар мегирад. аз ҳамин рӯ 1 ҳафта пеш шудан ё ки 2 рӯз баъд шуданаш ягон ҷои хатарнокӣ надорад. ва саволи дигар, ин барои чӣ ҳангоми бенамозӣ шикам дард мекунад? дар бораи ин мо як видеои кӯтоҳ как дорем, ссилкашро ман дар поён мегузорам, шумо метавонед ки тамошо кунед. дӯстони азиз, агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, фикрҳоятонро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.